Назира. Ассалом. Хайр, акнун чӣ кор мекунӣ? Ба чӣ қарор омадӣ? Осад бор гуфтам ку ба донишкадаи санъат меравам. А, ҳоло ҳам ба сар ҳавои ситора шуданро дорӣ? Э, дугона, аз пайи ҳавову ҳавас нарав. Камтар ҷиддитар бош. Ман бошам, ё насиб, вакили мудофеъ мешавам. Агар лозим шавам, занг зан, ба хотири дугонагӣ ёрдамат мекунам. Раҳмат, дугонаҷон. Лекин ман кӯшиш мекунам, ки то корам ба ту наафтад. Аз ҷанҷолу кашмакашӣ ва ғайбат ҳазар. Маро нахандон, дугона. Ситораҳо беҷанҷолу овоза намегарданд. Биё ту охир, ки бе ту дилгир, мани бечора. Тезтар ба курси дуюм гузарему ҳамин хел ҳунарнамоӣ кунем. Аз нишастан дилгир шудам. Куҷо сарусемаи ҳар кор вақту соат дорад. Машитоб, то пешсаф бошӣ. Ҳаниқ шумо аз пешсафон нестед ва донишгоҳро хатм карданатон дар гумон аст. Барои чӣ ӯро ин қадар бад мебинад? Писханзанияша бинам, мегӯӣ душмани ҷонаш бошем. Аҳамият надиҳед, аз бахилияша мегӯяд. Гоҳи бечида овозаш баланд. Агар бародараш намебуд, мехӯрдаш. Бародараш кӣ бошад? Муаллими навам. Оҳо, капаамон дуд кард гӯед? Э, не, ба фикрам одами бад нест. Мегӯянд босавод асту аз тӯи ин сӯ кор мекунад. Хоҳараш бар ин аз тухм. Ба факултаи иқтисод дохил шудам. Иқтисодчии хуб ҳам шудам. Вале орзуи ҳавасҳои ман барбод рафт. Миннатдорам, ки сади роҳи интихоб кардаам нашудию орзуямро барбод надодӣ. Духтаракам, вақте ки падарат зинда буд, мо бо ӯ суҳбат карда будем. Дуои ману падарат ҳамеша бо туст. Раҳмат, очаҷон. Акаву хоҳарам канӣ? Ҳа, вайҳо ба машқ рафтанд. Баъд як ҳафта ба Хитой мераванд. Ҳозир бояд биёянд. Ба ту дер нашуд? Ва, ман имрӯз набояд дер кунам. Имрӯз муаллими нав дарс мегӯяд. Зудтар, зудтар. Духтаракам, инро бо худат гир, ки берун сард аст. Майлаш. Хайр, очаҷон, ман рафтам. Худатро эҳтиёт кун. Хайр. Хоб. Омода аст? Рост шин. Ассалом. Мумкин дароям? Марҳамат. Бори охирин гузашт мекунам. Хоҳиш мекунам дигар ба дарс дер накунед. Марҳамат, гузаред. Салом. Инаш амри маҳол. Дар деркунӣ вай усто немасто. Ки чӣ ҳунар дорад, ки устову ки масто, вақт худаш нишон медиҳад. Ҳама дафтару қалам гиред. Мавзӯи имрӯзаи мо Мирзо Турсунзода. Тинчими, чаро дер кардӣ? Аз субҳ бо модарам суҳбат карда вақтро фаромӯш кардам. Модари зӯр дорида. Муаллими наву бародари аҷузаи мо ҳамин ми? Ҳа, нағзакака, ба хоҳараш ҳеҷ монандӣ надорад. Дар воқеъ мо ҳамкурси нав пайдо кардем. Кани? Ҳо, ана, дар қатори дуюм. Чӣ ин қадар сиёҳат? Аз Ҳиндустан. Не? Номаш медоними чӣ? Самирхан. Додари Шоҳрухан ми? Монанда. Э, ин ба зебака ман таги чашм кардам аллакай. Сарашро тоб дода ба Ҳиндустон мебараму баъд аз он ҷоро партофта Шоҳрухро гирифта меоям. Оҳо. Эй, даматонро гирифта ҳурмати муаллимро донед. О, бубахшед, дигар такрор намешавад. Салом, ман ба консерти Паричера билет гирифтам. Метавонӣ дугонаатро бо худ бигирӣ? Мо ба консерти Паричера меравем. Бешӯхӣ? Кай? Ин бегоҳ. Заб чӣ будааст? Кушанд ҳам ба ин консерт намерав. Кушанд ҳам ба ин хел консерт намеравам. Гуфта буд ку? Духтари ғалатӣ. Диловар, ҳозир ман туро бо духтарҳо шинос мекунам. Боз шарм надорӣ? Чӣ, ман бо одамони шармгин монандам? Ассалом. Ассалом. Нағз, шумо хуб? Нағз, раҳмат. Шинос шав, Назира. Дӯсти ман Рафаэл. Танҳо дӯст. Раҳматова, тамоми шаҳр аллакай медонад, ки ман бо ту танҳо дӯст ҳастем. Ва на аз ин зиёд. Ин кас дӯсти ман Диловар, ҳам ту писари нағз. Ин кас Гулноза, духтари хушгапаку серчақчақ. Духтараки зебо дугонааш Назира. Шинос шавед. Ҳам ту духтари хуб. Хеле мамнунам. Бачаҳо, биёед гапро дароз намекунему нағзтараш ба толор меравем, то ин ки боз бемосар накунанд. Шуморо ку намедонам, ман Паричеҳраро хеле дӯст медорам. Сурудҳояш ба ман хеле маъқул ҳастанд. Меравем? Бале, албатта, марҳамат. Ин ба ту тӯҳфа, Рафаэл, гул ба ту тӯҳфа, Назир. Ту аз кадом кӯчаӣ, ту аз кадом таборӣ, гиряро биёрӣ. Ту аз кадом кӯчаӣ, ту аз кадом таборӣ, ту аз кадом фоҷиа, ки гиряро биёрӣ. О, Паричеҳра, салом. О, салом, чӣ ҳол дорӣ? Нағз, раҳмат, ин гулҳо барои ту. Ташаккури зиёд барои ин гулҳои зебо. Саломат бошӣ, дӯстонамро бо ту шинос карданӣ. Дӯсти ман Гулноза, дугонааш Назира ва дӯсти ман Диловар. Ман моту маҳбутам. Шумо дар зиндагӣ аз экран дида боз ҳам зеботаред. Ташаккур. Мо ҳам сароянда, аниқтараш дар оянда мешавем. Чӣ хел нағз. Мо дар факултаи овозхонӣ таҳсил мекунем. Оҳо, чӣ хел хуб. Биёед ягон сурудро якҷо мехонем. Хеле ҳаяҷоновар. Мушавваш нашаведу ҳамроҳ шавед. Ин суруди дӯстдоштаи ман. Ту аз кадом кӯчаӣ, ту аз кадом таборӣ, ту аз кадом. Триои хуб мешудем. Хеле хуб мешуд. Паричеҳра, мисли шумо шудан мехоҳам. Ба ман ягон маслиҳат дед, шояд дигар во нахӯрем. Ман боварӣ дорам, ки мо боз албатта во мехӯрем. Маслиҳатам бошад ҳамин, ки ту истеъдод дорӣ ва онро сайқал бидеҳ. Бубахшед, ман бояд равам. Албатта, ташаккур, Паричеҳра. Бахшиш, ки вақтатро гирифтем. Ҳеҷ гап не. То дидор ва барори кор. Ба ту ҳам барори кор. Ташаккур. Шумо чӣ тавре Паричеҳра гуфт, истеъдод доред? Ба ростӣ, шумо ҳамчунин мешуморед? Бале, ба ман сурудхонии шумо маъқул шуд. Садои хуб доред. Ташаккур. Шумо ба чӣ кор машғулед? Ман дар Донишгоҳи миллӣ дар факултаи ҳуқуқ мехонам. Ҳуқуқшинос мешавед? Бале, ман прокурор шуданем. Мехоҳам ҷинояткориро барҳам занам. Шоистаи таҳсин. Воқеан ҳам, Рафаэл, консерти хуб будан ба ман хеле маъқул шуд. Ба фикрам, Диловар ва Назира ба ҳамдигар маъқул шуданд. Бале, то дараҷае ки ҳатто мо ба онҳо лозимам нестем. Ту ба ман даркорӣ, магар ин нокифоя аст? Ҳа, дар воқеъ, чаро назди паричеҳра маро дугонаам гуфтӣ, на ин ки ҷӯрат? Ба ӯ фарқаш нест, ки ту ба ман дӯстам мешавӣ ё очаам мешавӣ. Ҳо, набошад, ман очаат мешавам. Бисёр маҳнадоногӣ кунӣ, шаппотӣ зада ба кунҷи хона ростат мемонам. Ман расидам. Майлаш хайр, дугона, шаби хуш, то пагоҳ. Ба хона расидӣ, занг зан. Ту чӣ, хавотир мешавӣ? Бубин, чӣ қадар ҳамроҳони тануманд дорам. Майлаш, то дидор. Шаби хуш, Назира. Шаби хуш, Диловар. Салом, духтарам. Салом, очаҷон. Хайр, консерт чӣ тавр буд? Олӣ, очаҷон. Олӣ ва тамом? Ман агар ба консерти сарояндаи маҳбубам мерафтам, шифти хонаро бо сарам сурох мекардам. Бубахшед, очаҷон, мо пиёда гаштему хеле монда шудам. Хоб дорам. Консерт бошад ҳақиқатан хуб гузашт. Паричеҳра беҳамтост. Дар воқеъ мо бо ӯ суҳбат кардем. Чӣ, магар имрӯз 1 апрел аст? Рост мегӯям. Дӯсти Гулноз, ки бо мо чипта гирифт, бо Паричеҳра аз наздик шинос будааст. Моро ба пушти саҳна ба гримёркаи ӯ бурд. Додоҷонова, агар худи ҳозир ҳамаашро бо тафсил нақл накунӣ, шалоқ мехӯрӣ. Уф, мемонед ки хоб равам? Не. Ҳозир ман ба шумо неро нишон медиҳам. Ману аком пагоҳ саҳар барвақт ба машқхунӣ меравем. Шумо бошед, барои суҳбати як ҳофизаи мешудагию як ҳофизаи намешудагӣ ин қадар мағал бардоштед? Шарм намедорӣ чунин мегӯӣ? Ҳақ мегӯяд, очаҷон. Эҳтимол ман ҳеҷ гоҳ сароянда намешавам, зеро аз худам боварӣ надорам. Содаяки ман, ту аз уҳдаи ҳама кор мебароӣ. Ту духтари манӣ ва ман имкониятҳои туро хуб медонам. Ҳоло бошад, рафта хӯрок хӯр. Пас он хоби ширинат мехоҳам. Дӯстатон медорам, ҷон очаҷон. Ту ин сарояндаро мешиносӣ? Ӯ ҳамин хеле зебо месарояд, худашам зебо аст. Назира, ту инро дидӣ? Гулноз, ба фикрам фурсати мо фаро расид. Ба гумонам, онҳо низ чунин фикр доранд. Ман ҳам бояд худамро бисанҷам. Бояд ҳар яке мо худро бисанҷем ва яке аз мо албатта ғолиб мешавад. Ман аллакай медонам, кӣ ғолиб мешавад. Кӣ бошад? Барои ҳамин ҳам кӯшиш накунед. Вақти худро беҳуда сарф накунед. Аз ду сар ба ман намерасед. Ҳа, ту ҳиндучия метавонӣ дар саҳна, дар ҳавои таронаи ман барои аҷобат бирақсӣ. Ман ӯро кадом рӯзе мекушам? Барои ин кор мо тамоман вақт надорем. Давидем ба деканат дархост додан лозим. Рафтем. Вай, очаҷон, довталабон бисёр ку. Як бало карда пеш гузаштан лозим, вагарна бо ин тӯда то бегоҳ пушти дар мемонем. Як тараф, як тараф истед. Бубахшед, Илтимос, як бубахшед. тараф истед, кори зарур дорем. Бахшиш, бахшиш. Бубахшед. Бубахшед, як тараф, бубахшед. Илтимос, ҳуҷҷатҳои моро қабул кунед. Мо аз ҳама донишҷӯёни соҳибистеъдоди ин донишгоҳ ҳастем. Бояд гуфт, чақону ҳозир ҷавобам ҳастед. Ман ҳуҷҷатҳои шуморо гирифтам. Ба шумо барори кор мехоҳам. Раҳмат. Нағз саё шавед. Мегӯянд, ҳакамон аз худи вазорати фарҳанганду хеле сахтгир. Yes! Yes. Ассалому алайкум. Мумкин? Марҳамат. Ман Матлуба Одилова, намояндаи Вазорати фарҳанг. Оне ки хоҳиши шуморо рад карда натавонистам ва Омодаам, ки барои кашфи истеъдодҳои нав ба шумо кӯмак намоям. Муаллимаҷони ширин, салом. Ташаккури зиёд, ки сухани каминаро рад накардид. Уф, бубахшед, ман муаллимаҷони ширин не, ман Матлуба Сатторовна. Ин хушомадгӯиҳоятонро рафта ба завҷаатон дар хонаатон гӯед. Ба чашм, муаллимаҷон. Уф, ман гуфтам, ки ман Матлуба Одилова Сатторовна, намояндаи Вазорати фарҳанг. Биёед, зудтар ба корро шурӯъ кунем. Зудтар оғоз ки кардем, зудтар ба анҷом мерасонем. Хуб шудааст, муаллимаҷон. Раҳмат. Азизам, ба нигоҳ, ба он чашми сиёҳ шудам масту хуморӣ, ба он нозу нигоҳ шудам масту хуморӣ, ба он нозу нигоҳ. Маро меган ҷудоӣ кун, ҷудоӣ, маро меган ҷудоӣ кун, ҷудоӣ. Матн ва оҳанги сурудатро худат навиштӣ? Ҳа, росташро гӯед, бо ин суруд ман ҷои аввалро гирифта метавонам ё не? Албатта, ҷои аввалро аз охири рӯи хат. Забонатро хунда газад. Неши забонат кадом рӯзе худатро мекушад. Чӣ хел ту бар инҳоро замин мебардорад? Раҳматова, ман аз беҳтаринҳоям. Нағзакак ба ёдат бигиру саволҳои аблаҳонаатро барои дӯстонат мон. Ман аз дидоратон безорам, чопплусҳо. Ҳа, маро ҳозир дар студияи Паричеҳра интизоранд. Ман бояд таронаи озмуниамро сабт кунам. Кафетон аз бахилӣ. Аҳамият надеҳ, навохтан гир. Боварам намеояд, ки Меҳрона дар студияи Паричеҳра сабт мешавад. Ман ҳам ҳайрон. Чӣ, акнун рақобати мо беҳуда аст? Барои чӣ? Барои он ки барои ғолиб шудан Меҳрона худро ба сад дар зада аз ҳама роҳу восита истифода мебарад. Сабт дар студияи Паричеҳра барои одамони оддӣ нест. Нарху навояш осмонӣ. Боре рафта будам, нархашро шунида хоҳиши шеърхониям гурехт. Ягон суруди тайёр дорӣ? Ҳа, соли гузашта навишта будаму бисёр хоҳиши сабт карданашро доштам. Баъд шастам паст шуду аз аспи ҳавову ҳавас фаромадам. Барои таронасароӣ пул ё тағо лозим. Э, не, дугонаҷон, зиёд маъюс набояд шуд. Кани қанотҳоятро кушову ба пеш, ба сӯи коммунизм. Аввалаш биё, таронаатро гӯш мекунему ва ман фикру мулоҳизаҳои қиматбаҳои худро доир ба ин суруди ту пешниҳод мекунам. Рафтем. Ба куҷо? Албатта, ба хонаи шумо. Аввал шикамамро сер мекуниву баъд қарқарзании туро гӯш мекунем. Ё ин ки чӣ, ту мехоҳӣ, ки ман баъди гӯш кардани баъзании ту аз гуруснагӣ мурам? Ассалом, Гулнозҷон, ҷонаки холаш, ту чӣ хел? Ту чӣ хел? Раҳмат. Хуб ҳастӣ? Чӣ хел шуда сарат тарафҳои мо чарх зада? Чӣ хел шумо, на? Саломатиятон чӣ хел? Дугонаам шуморо ғам наметиҳад? Не, духтаракам, худам бар ин тилло, тилло. Фаҳмидӣ, иғвогар, ман тилло. Кани кашпои афзолатро? Мезанӣ чӣ? Ба фикрам, ҳар дуятон гурусна. Ман як авқоти бомазза пухтам. Оҳ, барачои масти ман. Агар чашед. Ман шуморо хеле дӯст медорам, холаҷон. Ростӣ, ман гург бар ин гурусна. Анакнун зуд ба хона гузаред. Ман шуморо хеле ёд кардам, холаҷон. Зудтар гузаред. Хай, бас, акнун хона рафтем. Алло, шахшаха. Азизи дидаву ҷонам, падарҷон, ба кори би ту дармонам, падарҷон. Намеғунҷам зи шодӣ дар тани хеш, агар бошӣ ту мемонам, падар. Дар воқеъ, бубин, чӣ хел суруди хуб. Намеғунҷам зи шодӣ дар Ба ростӣ, ту фикр мекунӣ, ки бо ин тарона ман ғолиб шуда метавонам? Ту чӣ, дигар ба ман бовар надорӣ? Бовар мекунам, дугонаҷон, лекин онро такмил додан дар кор ва барои ин ба ман кӯмаки сарояндагию касбӣ лозим аст. Ман фаҳмидам, ки ба мо ёрӣ мерасонад. Ман ҳам дар ӯ бора фикр кардам. Пас чаро нишастаем? Биё, ба ӯ занг мезанем. Э биё мон, занг назан, хиҷолат мекашам. Хиҷолат? Не. Гӯш кун, агар ӯ ба ту маъқул шуда бошад, барои чӣ зангаш намезанӣ? Наметавонам, шарм медорам. Чӣ? Шарм медорӣ? Аз кай боз ту шармгин шудаӣ? Дӯстам, ман туро намешиносам. Ё исто ки ту ошиқ шудаӣ? Чӣ механдӣ? Ту ошиқ шудаӣ? Ана гиру мана гир. Ман гумон кардам, ки ту ҳам ту аз рӯи ҳавас мехоҳӣ ӯро бубинӣ. Ту бошӣ дар баҳри муҳаббат аллакай ғарқ шудаӣ ку? Медонӣ, ӯ тамоман дигар. Чашмонаш маро мисли гирдоб фурӯ мебаранд. О, бигӯ илоҷи дигар надорам. Дӯстам, ба ту кӯмаки равонӣ дар кор. Ё худи Назира. Сайёдро кор барор ояд, сайд ба пои худ меояд. Алло? Ҳа, духтараки зебо, шинос шудан мехоҳед? Мутаассифона, муштарии даъватшаванда банд аст ва умуман имрӯз ҳавсала надорад. Рустамов, вақти шӯхӣ нест. Мефаҳмам, ки димоғат чоқ аст, лекин ман ба ту кори ҷиддӣ дорам. Ману Назира масъалаи ҳаёту мамотро ҳал карда истодаем. Ҳа, шафшаф нагуфта шафтолу гӯй, чӣ дард дорӣ? Хулоса, ба мо кӯмаки ту лозим аст. Ҳар чи аз дастам ояд, бачааш. Медонӣ ку ман барои ту ҷонамро нисор мекунам. Ҷонакатро ба ҳолаш мону гӯш кун. Дар донишгоҳи мо озмун эълон карда шудааст ва Назира якто суруди нимкола дорад. Ин сурудро дар студияи Паричеҳра сабт кардан лозим аст ва хуб мешуд, ки агар Паричеҳра чори шкели суруди Назираро ба тартиб медаровард. Ва бовар мекунӣ, нуран аллонур мешуд. Рустамов, дарҳол мегӯямад, мо пул надорем ва ягона дороии мо ин истеъдод аст. Ором шав, Гулнозҷон. Гуфтам ку, ҳар чи аз дастам ояд, фақат ба хотири ту мекунам. Раҳмат. Тамом, ҳамааш ҳал шуд. Икром, салом. Чӣ инҷо истодаӣ? Ба дарс дер намекунӣ? Не, ман инҷо як нафарро интизорам, баъдтар медонам. Фаҳмо. Ошиқ шудаӣ чӣ? Боварам намеояд, Икром ошиқ шудааст. Аҷиб, ба кӣ дил дода бошад? Ба Меҳрона дил додааст. Э не, ин наметавонад ба ин аҷуба ошиқ шавад. Ман бояд аниқ кунам. Ман намегузорам, ки яке аз дӯстони беҳтарини ман бо ин махлуқ якҷоя бошад. Нағзам. Матлуба Сатторовна, як чизро фаҳмед, ки ҷавонон ба сатҳи пешниҳодии шумо омода нестанд. Муҳтарам Ёдгоров, бори саддум ба шумо мегӯям, ки ин ҷавонон ба ҳама кор қодиранд ва стандартҳои пешниҳодиро бардошт карда метавонанд. Ва баъдан ман инҷо барои интихоби садои маъмулӣ наомадаам ва намехоҳам, ки пагоҳ бигӯянд, ки истеъдоди кашф кардаи мо лоиқи ҷоиза набуд. Агар чунин бошад, мо ягон гуна истеъдодро пешниҳод карда наметавонем. Баъд инҷо барои шумо Евровидение нест. Муҳтарам Ёдгоров, агар зарур бошад, аз Евровидение ҳам озмуни беҳтар мегузарад, бе ягон шаку шубҳа. Сайди малах кори шоҳӣ нест, гӯед? Марҳамат. Бо ман ин хел гап назанед. Ёд ҳам надиҳед, ки чӣ кор кунаму чӣ тавр. Ман ба шумо кор надорам. Фақат фаромӯш накунед, ки андеша бе аз пушаймонӣ гуфтанд. Ман аз дур нишаста нигоҳ мекунам, ки чӣ тавр орзуҳои хаёлии шумо хок мехӯрад. Агар чунин кунед, ҷонон мешавад. Бо ҷону дил. Бубахшед ман. Таъби нозукашон хира шуд. Ором шавед, муаллимаи азиз. Ором шавед. Муаллимаи муҳтарам. Гӯш мекунам. Мо шуморо барои он даъват кардем, ки озмунро дар сатҳи олӣ гузаронед. Боқӣ кори шумо. Расо баъди як ҳафта ман аз шумо натиҷаҳои беҳтаринро интизорам. Худо накунад моро шарманда кунед. ки ман зебо ватан дорам, ба ҳар сӯю канори ӯ басе боғу чаман дорам. Офарин, духтарҷон, Истеъдоди хуб дорӣ, овози худо дод. Дар саҳна озод ҳастӣ. Ҳамин қадар ки фақат ҳаракатҳоят камтарак васеътар бошанд. Мурғони ғазалхон сухан аз меди ту гӯяд. Пирон Ист, додарҷон, ин хел намешавад. О ту ба монанди мурғи нимҷон. О худаш чӣ гап? Ман намедонам чӣ гуна рафтор кунам. Охир бори якум аст, ки дар саҳна меистам. О ту бояд эҳсосӣ бошӣ, на танҳо ба овоз, балки бо симои худат, бо ҳаракатҳои худат дарди дилатро бигӯӣ. Озод бош, озод бош, ба мисли шамъ бисӯзу дунёро равшан кун. Кане рафтем як бори дигар. Гулҳои биҳиштӣ ба қадамҳои ту рӯяд. Назира, зонуҳоям меларзанд. Худро ба даст гир, латан нестӣ ку? Не, ман суруд намехонам. Тамом ва салом. Дар воқеъ ман суруди туро то ҳол нашунидаам. Эҳа. Таронаат соз аст охир? Мешавад. Чӣ мешавад? Росташро гӯй. Ба фикрам таронаи хуб надорӣ, а? Уф, намешавад. Чӣ намешавад? Ман борҳо кӯшиш кардам ягон тарона эҷод кунам, вале намешавад. Дар воқеъ ман мисли шумо истеъдод надорам. Мехостам ягон суруди тайёрро бихарам ва барои суруди тайёрро харидан пул лозим аст ва ман бошам дар кисаам як тини пучак ҳам надорам. Мо ба ту барои чӣ дар кор? Ҳар чи аз дастам ояд барои ту мекунам. Меҳрона, ту бояд маро бо диққат гӯш кунӣ ва маслиҳатҳои маро иҷро кунӣ, вагарна дар озмун ғолиб намешавӣ, бовар кун. Илтимос, чунин нагӯед. Ман бисёр мехоҳам ғолиб оям. Маро гӯш кун, ҷони ширин, дар ин кор пардохти пул кифоя нест. Муҳим он ки ту аз кори мо нафъе бардорӣ. Ман ҳам бисёр мехоҳам ки ту ғолиб шавӣ, аммо барои ин меҳнат кардан дар кор. Туро ҳушат ба телефону вонамуд мекунӣ, ки маро гӯш карда истодаӣ? Не, ман Ман дирӯз таваллуд нашудаам ва бори дигар таъкид мекунам, ки ё аз ин лаҳза ба ман бо диққат гӯш мекуниву миёнатро маҳкам баста кӯшиш мекунӣ, ё анҷомоятро ҷамъ куну дигар ба инҷо набиё. Ман ислоҳ мешавам, кӯшиш мекунам. Садоят бад нест, аммо зинда хондан кори саҳл нест. Чӣ магар дар озмун зинда хондан дар кор? Бале, ба шуниди ман зинда хондан дар кор. Нафисаҷон, наход ин ту бошӣ, ба чашмонам бовар намекунам. Аз дур дидам, гуфтам Нафисаҷон бошад. Саломатият чӣ хел? Зиндагиҳо чӣ хел? Ҳамаш хуб. Ту чӣ хел? Корҳоят чӣ тавр? Хуб ҳастам. Ту чӣ хел ҳастӣ? Корборҳоят? Ҳоло ҳам дар мағоза кор мекунӣ? Бале, бо тиҷорат машғулам, вале 2 сол боз продюсерам. Ҷавонҳои боистеъдодро муаррифӣ мекунам. Продюсер ҳастӣ? Бале. Духтарчаат Назираҷон чӣ хел аст? Калон шудагиста? Хело хуб аст. Ту бовар мекунӣ? Вай дар донишкадаи санъат, дар факултаи овозхонӣ. Бояд ки дар он ҷо дохил мешуд, чунки овози хеле зебо дошт. Ту гуфтӣ, ки ту продюсер ҳастӣ? Бале. Наргизҷон, ман аз ту як хоҳиш дорам. Ман мехостам, ки ту ба хонаи мо меҳмон шавӣ ва як бор овози духтари маро шунавӣ. Албатта меоям, дугонаҷон. Хеле шуморо пазмон шудам. Боз хӯрокҳои болаззататро фаромӯш накардам, Агар ту дугонаҷон. биёӣ, ман барои ту як хӯроке тайёр кунам, ки мазза карда Албатта мечашӣ. меоям, дугонаҷон, албатта меоям. Хуб, набошад, ман ҳоло меравам. Биё, ман туро гусел мекунам. Майлаш. Дугонаҷон, лозим нест. Ин аз нои ман ба Назираҷон тӯҳфа. Наргиз, ин корат хуб нест. Гир, дугона, маро гӯш кун. Аз пайи пухтани хӯроки болаззат шав. Майлаш, майлаш. Майлаш, дугонаҷон, аз диданат бениҳоят хушнуд Майлаш, шудам. Наргизҷон, ман туро мунтазир Ҳатман ба мешавам. меҳмонӣ меоям. Саломат бош. Майлаш, Нафисаҷон, хуш бошӣ. Назира? Лайло? Чӣ тур ҳастӣ? Хушрӯ як шудаӣ. Раҳмат, худат чӣ хел? Корҳои ман нағз. Ман дар донишгоҳи тиббӣ мехонам. Корҳои худат чӣ хел? Раҳмат, бад не. Ҳа, дар воқеъ шинос шав. Ин келини мо Фарангиз. Ӯ донишкадаи санъатро тамом кардааст. Бешӯхӣ? Бале, факултаи хореографияро. Назир, мо бояд равем. Бекор шудӣ? Занг зан. Хуб, ин рақамҳои телефонии ман аст. Агар лозим шавад, занг зан. Ман студияи рақсии худро дорам. Албатта занг мезанам. Майлаш, то дидор. Нигоҳ кардану баҳо доданро фаромӯш насозед. Агар пагоҳ баромад суф бошад, пеш аз ҳама ба ману шумо гап мерасад. Ба ман не, ба ту гап мерасад. Чӣ? Барои ман мехоҳам. Устод, устод, бале, бале, бале. Маро девона мекунад. Бале, бале, бале. Пирокоро ба ман деҳ, наҳанги кар. Ки наҳанг? Ман наҳанг? А, ту наҳанг. Набошад, анам ба ту. Наҳангҳо ҳеҷ гоҳ луқмаи худро ба дигарон намедиҳанд. Ой, лундача, о ту медонӣ, ки ман бояд то мусобиқа 3-4 кило вазн гирам. Мебахшӣ, ако? Ман ҳам мусобиқа дорам ва витаминҳои иловагӣ ба ман халал намерасонанд. Бисёр хуб. Набошам, ман чойи туро мехӯрам. Бечора, қоришкамба мебуд, дар назди ту дам мегирифт. Афсӯс, ки қоришкамба нест. Хеле хандаовар. Ҳа, ин чӣ гап? Ин чӣ хел гап занӣ? Айби ман не, айби ин ку ҳамаш. Айби ман? Ҳа, айби ту. Худат сар кардӣ ку. Шуд, бас акнун. Ман ҳозир ба мағоза рафта ягон чизе бомазза мебиёрам. То омадани ман боз ҳамдигариятро нахӯрӣ. Азизи дидаву ҷонам, падарҷон, ба кораи би ту дармонам, падарҷон. Намеғунҷам зи шодӣ дар тани хеш, агар бошӣ ту мемонам, падарҷон. Назир, ман бори дуюм аст ин таронаи туро мешунавам ва боварӣ дорам, бо ин таронаи дилчаспи худ ту албатта ғолиб мешавӣ. Э не, ин таронаро ман ҳам ту навишта будам. Як шамоле бо ҷамоле буду рафт. Тарона олиҷаноб аст, Назир. Ба фикри ман он қадар суруди арзандае нест. Ана таронаи ман. Ин гапи дигар. Хети тапа тайёр. Ёдгорова, ту ба гап нест. Ту худат яктаву ҷои ту Голливуд. Бовар мекунӣ, Анҷелина Ҷоли дар пеши ту ҳеҷ чӣ. Ман дар воқеа аз ӯ зеботарам, азизам. Духтарҳо, ҷанг накунед. Шумо ҳамаатон зебову накӯтаред, лекин булбули ин чаман манам. Гулноз. Лабай. Ин диловар аст. Чӣ нигоҳ дорӣ? Ҷавоб деҳ. Ман бо Паричеҳра суҳбат доштам. Ӯ туро бо таронаат имрӯз соати 4 дар студияш интизор. Ташаккур, миннатдорам. Бахшиш барои ташвиш. Ҳеҷ ташвише нест. Ман аз сидқи дил мекунам. Боз занг мезанам. Искандаров. Лабай, устод. Матлубаро тез ёбед. Ним соат боз мекобамаш, намеёбам, устод. Мана корам чӣ? Аз сабаби ноуҳдабароятон аз кор пешатон мекунам. Фаҳмидед? Устод, нафаҳмидам, нафаҳмидам, ки ҷустуҷӯи гумшудагони ин вазифаи ман аст. Ин паричеҳра буда? Бале, бале. Бубин, ақли салом ҳам надорад. Дар кор бошад, дар як рӯз 15 маротиба занг мезанад. Ситора ки шудӣ, хислатат ҳам дигар хел мешавад. Бале, бале. Эмон вайро Назира куҷо бошад? Ҳоло бояд биёяд. Мехоҳам баромадашро бубинам. Ҳатман мебинӣ. Назира, ором шуда барои худат бирақс. Ӯ ҳамаш нағз мешавад ку. Ту метавонӣ, ман медонам. Ҳа, дугона. Мо дар толор менишинему ҳаводорият мекунем. Ту танҳо ба мо нигоҳ кун. Бале. Раҳмат, азизон. Ман тайёрам. Меравем. Марҳамат. Духтаро, консерт як соат пас оғоз меёбад. Фаҳмо. Фирӯз кайҳо боз моро дар кӯча интизор. Меравем. Рафтем. Ягон ҷои холӣ нест ку? Ана ҷои холӣ. Рафтем. Бахшиш. ҳайфи он рӯзе ки бо садо рӯзу ҷомаи ишқ аз бароят дӯхтам, шоҳидани суруде ки нимашаб номаҳои ошиқӣ сӯхтам. Меҳрон чӣ хел баромад? Офарин, офарин. Устодам вайро бинам боз меоям. Шоҳидани суруде ки нимашаб номаҳои ошиқӣ сӯхтам. Ҳамаашон ҳаминҷо буданд ку? Ягон чизи бомазза гирифтӣ бо худат? Ҳа, гирифтам. Ман инро медонистам. Дар ҳолати изтироб ман бояд ягон чиз хӯрда истам. Ман гир аждаҳор. Салом, Назира. Диловар, ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Ба ин ҷо чӣ хел даромадӣ? Барои мо ҳама дарҳо кушода. Ана инро гир, ин занҷираи барор аст. Ҳангоми баромадан ба гарданат кун, ба ту кӯмак мерасонад. Ташаккур барои илтифот. Ташаккур барои он ки имрӯз дар барам ҳастӣ. Майлаш, ба ту халал намерасонам. Ҳамаш хуб мешавад. Ташаккур. Аз баҳорам мондакнон тирам махмад хазону сабзаҳоям гашта зад. Аз баҳорам баландтар, баландтар. Офарин. Каме пеш. Бубахшед, шумо ки ва дар ин ҷо чӣ кор мекунед? Чӣ? Кӣ буданамро ба фикрам ҳама медонанд. Худи шумо кӣ ва барои чӣ ба ман дуғу пӯписа мекунед? Офарин. Э, ҳозир ман шуморо аз ин ҷо пеш мекунам. Ана баъд кӣ будани маро мефаҳмед. Чӣ? Ман ин ҷо танҳо ба хотири шогирди худам омадам. Набошад, қадамамро ба ин ҷо намегузорам. Каме наздиктар. Ҳоло гӯед ки дар ин ҷо дарс медиҳед? Не, ман бар ин ҷо дарс намедиҳам. Ман танҳо барои дастгирии Меҳрон омадам. Ман бо ӯ чанд вақт машқи овоз кардам ва имрӯз мехоҳам натиҷаи меҳнатамро бубинам. Каме пеш, наздиктар, баландтар. Бароед аз ин ҷо, бароед аз ин ҷо гуфта. Шогирд устод буда. Ина бинед, ҳа, устод. Азизи дидаву ҷонам, падарҷон, ба кори би ту дармонам, падарҷон. Намеғунҷам зи шодӣ дар тани хеш, агар бошӣ ту мемонам, падарҷон. Намеғунҷам зи шодӣ дар тани хеш, агар бошӣ ту мемонам, падарҷон. Агар бошӣ ту мемонаям аз кор, ба пеши под монам сар ба такрор. Азизам, ба нигоҳат, ба он чашми сиёҳат шудам. Назираҷон, офарин. Ҳа, дугонаҷон, мо ту маҳбуд кардида. Ҳа, Назир, ҳамаро об кардӣ ку? Туям об шудими? Ман ҳамаи шуморо дӯст медорам, азизони ман. Азизам. Худаш мебиёд, худаш мебарод, худаш мебарод. Нагуфтам, дидӣ чӣ хел аст? Ба ҳамеру вафою аҳд бастем, ману ту бо рӯҳо якҷо нишастем. Офарин, духтаракам, ман ба ту мефахрам. Офарин. Салаки ман. Аҳсан. Молодец, а? Олӣ баромад карда будӣ. Нафаҳмидам. Султон, барои чӣ омадӣ? Чӣ? Очаҷон, чӣ гап, чӣ воқеа? Ин ки худаш, оча? Нафиса, худат мегӯӣ ё ман гӯям? Хайр шуд. Чӣ мегӯед? Ин ҷаноби навпайдо падарат. Чӣ? Чӣ? Падарамо? Очаҷон, о шумо гуфта будед падарат вафот кардааст ку? Падари ман? Баъди 15 сол ман падарамро мебинам? Нозир, падари ман мурда буд ку? Маро бубахшед, ба ҳамааш ман гунаҳкор. Шумо хурд будед. Ман шуморо партофта бо як зани дигар ба Аврупо кӯч бастам. Он зане ки ба хотири ӯ ба оилаам хиёнат кардам, маро қадр накарда баъд аз 5 сол пеш кард ва ман 10 соли дигар дар Аврупо сарсону саргардон будам ва ҳеҷ кор карда натавонистам. Баъд қарор додам ки баргардам. Метавонед маро пеш кунед. Шумо ҳақ доред. Вале ман шуморо дӯст медорам ва танҳо мехостам ба шумо ҳақиқатро бигӯям. Падар, охир шумо чӣ тавр тавонистед ки ин корро ба модарам раво бинед? Ба ман ин хел падар дар кор нест. Очаҷон, очаҷон! Назира, моро ба саҳна даъват мекунад. Ин қадар зиқ нашав, наход барои як озмун худатро обу адо кунӣ. Як озмун будааст, дия. Ман барои озмун намегирям. Рафтем. Ташкилот оид ба дастгирии санъати овозхонӣ ғолиби озмуни сарояндагони ҷавон Ситораи Дурахшонро эълон медорад. Ба ин мақом Меҳрона Ёдгорова мушарраф гардид. Чӣ, ту акнун баъди 3 моҳ меоӣ? Ҳа, ҷонакам, ту маро ёд мекунӣ? Обо, барои чӣ акнун ёд мекардиям? Хай набошад, маҷбур мешавам бо ягон ҳиндучаи сирб сиёҳак издивоҷ бикунам. Ихтиёр дар дасти Бахтиёр. Не, аниқтараш дар дасти Махараҷа. Ман ба туву арӯси ту ягон муносибате надорам. Бисёр ҳам муносибат дорӣ, Гулноз. Ман туро бениҳоят дӯст медорам. Нафаҳмидам. Метунсе пиар карда буд. I love you. Нафаҳмидам. Гулнозҷон, бори дигар мегӯям, ман туро дӯст медорам. Намешунавам, тамоман намешунавам. Ман туро дӯст медорам. Гулноз, I love you. Намешунавам. Меҳрона, Меҳрон, Меҳрона, ту дар хона? О, хоҳаракам, ана ин ба ту. Ин ба ман? Ана инашам ба ту. Офарин, хоҳаракам. Хоҳараки зебоякам. Ту дар ҳақиқат аз ҳама зебо ва аз ҳама хуб баромад. Раҳмат. Ман барои ту боз як тӯҳфаи беҳтарин дорам. Раҳмат, раҳмат. Марҳамат. Ман дигар илоҷӣ надоштам. Вай маро бо се кӯдак партофта рафт. Ман дигар чӣ кор ҳам мекардам? Эҳ, дугонаҷон, дугонаҷон, ростӣ хеле зиқ шудам. Ман туро хуб мефаҳмам ва тарафдорат ҳам ҳастам. Ғамгин мабош, дугонаҷон. Фикр мекунам, кӯдакон ҳам туро мефаҳманд. Ғамгин мабош. Шояд. Алло, салом, Лайло, ёдат кардам. Вохӯрем чӣ? Биё, худи ҳозир вомехӯрем. Тамом, ман туро интизор. Тезтар биё. Меҳрона, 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 аҷиб, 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 аҷиб. Баромад. Салом, устод. Салом. Меҳрона ҳамаро қоил кардан? Бале, устод. Устод, лаба, ман барои хайру хуш омадам. Э, чӣ хел хайру хуш? Ба Русия меравам, коркунӣ. Ариза? Ман ба ту коркуниро нишон медиҳам. Коркунӣ мерафтааст. Гап тамом. Вассалом. Апаи корат шав. Хуб шудааст. Коркунӣ мерафтааст. Тоба. Дадаҷон, агар боши ту мемонаям. Дадаҷон, ба пеши подмонам сар ба такрор. Маро Дада, азизон, шумо ту ҳастӣ. Шумо омадед, азизон. Бале, дада. Нафтар мекунед? Албатта, нафтар мекунем. Ман ба орзуи худам расидам, падарҷон, дадаҷон. Тавофи хонаи Каъба чида кун. Маро бубахшед, ман гунаҳгорам, маро бубахшед. Падарҷон, шахсу туни хона буда, касе чун ту бароям нест ёбад. Туи дардиҳу ман дар шаҳри ғурбат, ба ёдат